ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш J. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардан пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад, сурат ва маълумотро дар WhatsApp имо рӯй мо дар видеои оянда эълонда фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор ҳастай ВАЗ 2106 Daewoo Nexi мерседесои бо нархҳои арзон ҳастанд ки сечкаҳои арзон ва ВАЗ Niva ва ВАЗ 09 ҳам аст. дӯстони азиз ки хоб Opel Sedan, Opel Vectra бо нархҳои бениҳоят арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курс имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 168 сомонӣ. навор аз сар мекунем то охираш тамошо ки маромад рафтем. яки мошини фурӯшии имрӯза ҳастад дӯстон, ВАЗ 2109 ҳаста ки мошинои молодежни советский. соли барои 2000 солае ки сӯзишвориш тоқа бензини холия газ надорад. авбиё мотор паразитои 1.6 литре, коробка механика. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин ки 2 солае мошин дасти як одамда гаштагиай. сета балон мегӯяд нав аст ва як балони дигаш мегӯяд яъне средняй, яъне ки ҳамин балонша навам хоин мекунӣ нахоин ҳамин хел мешавад. сета дигаш мегӯяд навай. то моҳи ноябр мегӯяд ҳуҷҷат дорад, аккумулятор пачка ва мошинча мегӯяд 100% тоза омада бини маъқултон мешавад. нархи мошин дӯстони азиз бениҳоят арзон аст ки ҳамагӣ 7000 сомонӣ ки боз арзонтар мешавад. ва ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. якум рақамошон аст TCL Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери Россия аст кор мекунад ва дар ин рақамошон WhatsApp пайваст доранд. боз такрор мекунад ки 2 солае ки мошин дасти як одамда гаштасай 100% мега соҳибшон. одамоне ки наличи сумката мегиранд бо бисёри баъд ха ягон сум арзон мекунанд. мошинча бениҳоят нархи арзон ва сайстани хоб 2000 сол бензини холӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ 7000 сомонӣ. маромад тамос гиред. дӯстони азиз, агар шумо давамхел рекламаҳои мошино, хонаҳо, заминҳо, квартираҳо ки бошад дар WhatsApp имои моро мекунем, мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. лайкотро нагузоред, фаромӯш накунед ва силикаи навори моро дар WhatsApp имо чиз доред, поделитсияш кунед. дигар мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстони, як таи дигар аст ки мошинои советский ВАЗ Niva. соли барои 2003 солае ки сӯзишвориш бензини холия. авбиё мотораш мегӯяд 1.7 литре. коробка механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду. салон тоза, радной краска, магнитофон, 4 балони ҳолати корӣ ва 4 дискаҳои худаш. опшин мошин мегӯяд нахадвай омада бинин. дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 19000 сомонӣ. одамоне ки наличи сумката мегирад арзонтара мешавад. ва ин мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. ВАЗ Niva чӣ хеле ки дар комментар чанд бор хоҳиш кардем, барои шумо омода кардем. барои ҳамин кадомтон ки мехаред дар рақамошро занг занед, рақамоши TCL кор мекунад, бо ҳамирам арзон мекунанд. 19000 сомонӣ дар ноҳияи Файзобод. дигар маълумоти пурра аз соҳибашон. дӯстони азиз, кадом намуди мошине ки ба шумо ки дар кор бошад дар комментари мо нависед. мо агар ки ёфтем аз одамони фурӯшандаи хубаш ҷудо карда пешкаштон мекунем. лайкотро нагузоред ва навора дар WhatsApp имо чиз доред, поделитсияш кунед. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ҳастай мошинои Daewoo Nexi аст ки светои сафед. соли барои 6/1994 ҳастай ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотор паразитои 1.6 литре, коробка механика, сайстани мошин дӯстон нахаду беҳтарин. мошин мегӯяд кузов тоза, салон тоза, 4 электропакет кор мекунад, сентра замок, 2 балони пеш мегӯяд пачка, 2 балони ақиб средняй. хулоса мотор ходовоямаш 100%, мошинча мегӯяд ягон камоди надорад. омада аз пеш бинед, не ки илтимос мегӯяд одамоне ки намехарад беҳуда нороҳат накунад. кадоме ки мошина мехарад худаш мегӯяд ай учет, яъне синимат кунад. мошин дар душанбе айни ҳол ва фурӯхта мешавад бо нархи 10500 сомонӣ. бисёри баъд не ха ягон сум арзон мекунад, яъне ки точно бисёри баъд не ягон сум арзон мекунам, фақат барои одамони харидор. мошинча мегӯяд ҳолати беҳтарин, срочно мегӯяд пуллари кушта, ба ҳамин хотир арзон фурӯхтесанд. дӯстони азиз, кадометон ки хай мехаред, маълумоташа ба шумо гуфтам, аввал фикр кунед, баъд дар ҳамин ака тамос гиред. 10500 сомонӣ мошин дар душанбе одамони харидор метавонанд тамос гиранд.
чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ҳаст Opel Astra F аст ки дар кузофи караван яъне универсални соли барои 6 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авио мотор 1.6 литр коробка механика системи мошин мегӯяд находвай. Агар соли мошина мега кӯна бошад не ки мошинча мега 100% находвай свети амхерадвай асфалти салоншам тоза хай дарош рудшуное. Дӯстони азиз нархаш бениҳоят арзон аст ки 15500 сомонӣ аст бо камтара дига мегӯяд арзон мекунем. Opel Caravan находва мегӯяд айҷош заводид мешавад мерава миёд не ки нашуд хадавои задаги пуштагӣ ва ҳуҷҷатҳои мошина сета маълумота ягончи гуфтагӣ нестай одамои наличида арзонтар мешавад. ин мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. рақамошон аст тисел ком мекунад номеро транзит ва боз такрор мекунам 15500 сомонӣ ки шутоби шумо донед ки кадом нархае. одамони харидода марамат рақамҳо шумодагӣ бештар маълумота гирен. агар шумо да ҳамин реклама бошад роӣ кунед фурӯшта мегузорем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Mercedes-Benz C-класс аст ки сечкаи сафед соли барои 6 1994 аст ки судишвориш дизеле. авио мотораш 2 литр коробкааш механика системи мошин дӯстони азиз находа гуфтага аст соҳибшон раднои краска сафед номеро транзит 4 диска 4 65 фоизане ки общим средни системи балон. мошинча мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад не ки нашодҳои ҳуҷҷат хадавой ва ягон ҷои мисозадаги пуштагиша маълумоташа нагуфтанд. дӯстони азиз чесна гуфтагӣ нест барои ҳамин инашам кадоме ки мехарад яъне фаҳмида гирад. нархи мошина мега 27000 сомонӣ гуфтазем кадоме ки бо наличи сумкати мегирад арзонтар савдо мешавад. мотор ҳамаш 100% мошин дар пойтахт душанбеда айни ҳол қарор дорад. рақамошон аст 989 ва авилон кор мекунад. бештар маълумот аз амин рақамон марамат занг занед нархи арзона бо савдо ҳам дорад. кадом намуди мошине ки ба шумо ки лозим бошад дар комментария мо нависед мо албатта комментария шуморо хонда дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат дасткиритона фаромӯш накунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ВАЗ 2106 аст ки мошинои советский молодёжный ВАЗ 2106 соли барои 6 1990 бензин газ мотор простой 1.6 литр коробка механика ҳолати мошин мега находа яъне ки мошин мега дар ҳолати хуби техника. агар солшам кӯна бошад не ки мошинча находа салон тоза агар раднои краскай ҷои пусидагиша нагуфтиянд бо лимени хадавой дастфарошно мегӯяд мефурӯше бо нархи 8000 сомонӣ боз арзонтарам мешавад ва ин мошинам қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. дӯстони азиз маълумотҳои мошин хеле камтарак аст ки не ки намедонам ба кадом сабаб фақат гуфтагӣ аст ки мошин мега дар ҳолати хуби техникия мега соҳибшон ҳамиқа маълумотҳое ки савони главани дига маълумотҳое ки чизе чора дорад инаша ягончи гуфтагӣ неста. инашам рақамои телефоншон тисел аст ва инашам қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. ҳарчи мошине ки пешниҳод шуд мо баъри шумо видео карда партофтем худатон хулоса биронед ва кадомиш ки маъқулае ҳавайда занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra аст ки соли барои 6 1990 бензин газ мотор простой 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техника. дӯстони азиз ногуфта намонад ки кадомиша ки мо дар ҳолати хуби техника мега инаша маълумоташа соҳибшон гуфтагӣ аст барое ки мо аз пеши худамон намегӯем кадомиш ки чӣ хеле ки маълумоте ки метиҳам мора пешкаш мекунем. агар солое ки ҳамин мошино агар ки кӯҳна бошад не ки мошино находа не ки хай кам косметический кор доранд мисол аки мошиное ки арзон аст барои кам меличовка расход дорад. нархи ҳамин Vectra 7000 сомонӣ аст ки боз арзонтарам мешавад ва ин мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ тарафи калхозбод яъне тарафи чапаев мешавад кадоме ки аз қурған як 25 километр болотар хай бо маълумотҳои бештарша мегирем. хоб рақамои телефоншон аст тисел кор мекунад ва Opel Vectra хай косметический кор дорад боз такрор мекунам ки 7000 сомонӣ аст ки нархи арзон ихали Opel Vectra вообще редки хеле нархода мегардад. хай 1000 сом 2000 шумо расход мекунем мошинча 100% мешавад мо метавонем ки маълумотҳои бештарша гирем. шумо дам агар чунин реклама бошад мошинои фурӯшии хона замин бошад роӣ кунед фурӯшида мегузорем.
8 мошини фурӯшии навбатӣ аз дӯстон ҳаста. Як дига ҳаста ки Opel Astra F дар кузофи седан светои олучагӣ светои вишновӣ. соли бароиши мошини 1994 ҳаста ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотораш мега простой 1.6 литр, коробка механика. Инашам мегад мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, чӣ маълумоте ки соҳибшон гуфтагааст ба шумо пешкаш кардем. ҳолати балоно хай средни дисковой худаш салоншам более-менее. мошини 94 сола не ки нархаш бениҳоят арзон аст. кадоме ки мехарад хай серавно кам мисол косметический кор расход дорад, не ки мошинча арзона бо ҳамирам арзон мекунам. 12000 сомонӣ аст ки бо камтар дига муомила савдо мешавад ва ин мошинам қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахтам. кадометон ки мехарад мошинча арзон ки мисол агар сумтон кам боша ҳамин мошинчаро мегиред ба майда камтар мисол косметический кор мекунен. рақамошон 12000 сомонӣ ва мошин дар Душанбе. бештар маълумотҳои пурра аз соҳибашон. кадом намуди мошине ки ба шумо ки лозим аст дар комментари нависен, ҷудо карда пешкаштон мекунем. дӯстони азиз, мо фақат рекламакун ҳастем. агар кадом намуди мисол техникаҳо чи маҳсулоте ки дорем барои реклама кардан дар WhatsApp умрой кунед фурӯшда мегузорем. то видеои оянда.